Таджик. Таджик. Можете по-русски говорить. אתה יודע את השפה? אני יודע את השפה, כן. תסביר לו שהוא עצור כרגע בחשד להסתה בציבור. Ты тебя сейчас они נגד, этот מדינת ישראל, בסדר? הסתה ты לטרור. арестуют они тебя. תביא את הידיים שלך. Я тебе говорю, они тебя сейчас арестуют. Ты арестован за то, что ты сделал в ТикТоке. увидишь еще. שואל, הוא מאיים עליי כרגע, הוא אומר לי, שומע, זה משרד, הוא אמר, אתה עוד תראה, אתה בוכרי, אתה עוד תראה. С Бухары же? יאניס בוכרי. בוא. שמעת מה הוא איים עליי הרגע. הוא כרגע איים עליי. יש עליך משהו? לא. שקט! שקט! שקט, אתה לא מתנגד! אתה לא מתנגד, הבנת? זוז! עצור. זהו. זה סופו של כל מה זה? אחד שמסית נגד המדינה. ספינה, תוריד את הספינה. תסתובב, תסתובב. טוב. תסתובב, אני אומר לך. מה, אתה, это тебя смешно, да? Тебе смешно? А? Это тебя радует, да? Ты, я думал, что очень, ты, ты был очень рад, когда ты там на ТикТок был такой этот, веселый, а? Когда на нас бомбы бросили. Я А? израильтянам не сказал. Ты кому сказал Я это? израильтянам Ты думаешь, ты мы не дураки, сказал. да? Я Ты своих думаешь? друзей. Ты своих друзей Которые сказал, своих что мы... народов сказал, Да, которые меня что мы выкладывают. все каламуши, да? Меня Да. выкладывают на фото. На ТикТоке. Это есть. Все будет, Я брат. им сказал. Все будет. Ты не брат мой, да? Все будет. ישראל, מה אומר? Я своим הוא людям מכחיש, сказал. הוא מכחיש, אבל יש הכל מוסרט, הכל מתועד. אין לו מה להכחיש. הכל מוסרט, הכל מתועד, כל האינטרנט מפוצץ בזה, אחי. טוב, תשלח לי את הסרטון בבקשה. בוודאי. בוא, בוא. הנה המגילה. בוא. שהחיוך הזה ירד לך מהפנים בעזרת השם, אל תדאג. נוריד לך את החיוך הזה. Вот это твой улыбка не останется так. Мегӯм, ҳами шумо медонем, барои чӣ мо чемпион кам дорем, спортсмен кам дорем? Барое ки ин ҳами ягон давлат мераванд, чемпион мешаванд, меянд, як ҷомаву як тоқира мепӯшонанд, иқа дабала мебаранд, дар тори сараш мезананд, тамом. Охи спортсмен омад, калити мерседеса дамо аэропорт дар дастш бите ё ки калити хонара. Ҳар як соҳибкор дорем, ҳар як пулдор дорем, намекунанд. Ба худо, чӣ ба спортсментҳомонро дастгирӣ намекунем? Спортсмен бояд зиндагиш сад боша, ана вай ба чемпион меша. Бечора 2 рӯз дар зала, 3 рӯз дар лафдравӣ. Охи состояние хонаша тенч ки ҳамун чемпион шид, ҳам обрӯи ту мешава, ҳам обрӯи давлату миллат монд. Бечораҳо мераванд, расходи маҳшар мекунанд, 3 рӯз зал мера, 4 рӯз качикачинӣ, баъд дига ягиҷо чемпион шава. Як узбекистонӣ буд, қати Камил карате зад ку, рӯз роз дар дирӯз стройка мегашт, як бой зад, ки пачка доданаш, димбора қати Камил буромад, Камил задаш. Ин хали дастгирӣ кунен. Уқоб. لبه حاجی جان. Я ҳақиқата бугум. ҳа, ҳоҷӣ ҷон. Мо бачаҳо қатъи та чӣ ба мегардем? Ҳа, барои чӣ? Барое ки сумдорӣ, отат сумдора. Хафа наша, ҳақиқата гуфтаисам. Э, бара, замона али шидай, ба худо. Ман нафаҳмам, ту чӣ бази хиҷа? Ту сум надорӣ ку, сағира? Ҳамин видеоро ман специально кардасам, барое ки мнения шуморо, фикри шуморо, отзывҳои худтона дар таги ҳамин видео бинависед. Бародарое ки ай муҳоҷират, ай Федератсияи Россия ё ки ай Америка, ай Германия, ай гиҷое боша, ай мо кирта заказ мекунед, агар ки чӣ хатогиҳое ки ай тарафи ҳамин фирмаи мо мегзара, дар таги ҳамин видео бинависед, то ки мо ҳамин хатогиҳоро ислоҳ кунем. Ё ки шумо магазини мо меоед, продавецҳои мо шуморо хушрӯ обслуживать намекунад, илтимос, мада бинависед, то ки мо ҳамин чиза бартараф кунем. Ана баъд як обращение дига барои ҳамун занҳое, ки дар хона ҳунару дӯзандагӣ дорену не ки шумо намедонед, ки дар гиҷо кор кунед. Апаҷоно, мо барои шумо условия мекунем: мошинкара мехарем, материала мехарем, тамоми условияро мекунем. Шумо дар пеши фарзандакҳои худтон, дар хонаи худтон, ягон ҷо нарафта, киртара медӯзе, ҳам зиндагитон хуб мешавад, ҳам барои шавҳаротон мисол дар зиндагия ёрдам мешавад. Ҳазор раҳмат. Чӣ фикру ақидае ки доред, дар таги ҳамин видео бинависе. Агар ки мо ягон хатогӣ карда бошем, ягон каса дилша ранҷонда бошем. Бахшиш мепурсем. Мо барои шумоем. Чӣ хатогиҳо ки аз тарафи мо мегзарад, дар таги ҳамин видео бинависед.